салому алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам. Имрӯз мехостам боз ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Хуб, саволҳо омодагӣ ҳастанд оиди бастани равғани зағир дар моя барои баландшавии фоизи спермограмма. Хуб, савол оиди доруи цефтриаксон омодагӣ аст бениҳоят зиёд. Хуб, савол омодагӣ аст оиди доруҳои бақувваткунандаи фоизи спермограмма. Хуб, ва оиди таъсири гурӯҳи хун ба фарзанддор нашудан. Хуб, дӯстони азиз, оиди ҳар гуна доруҳо ман дар телеграм дар баъзе ҳолатҳо навор мекунам ё ки ягон муҳокима мекунам. Ононе ки телеграм доранд метавонед ба телеграми мо ки дар рӯи экран мебинед дароед, обуна шавед ва аз ҳамин маълумотҳо бохабар бошед. Ва ононе ки надоранд телеграм, кушодани телеграм 5 минут вақт мегирад. Кушоед, дароед, чунки дар он ҷо бисёртар чизҳои ҷолибтар мешавад, ба хотире ки бисёр чизҳоро ман дар YouTube гузошта наметавонам. Махсусан ҷарроҳиҳоро гузошта наметавонам. Оиди доруҳо албатта ки бисёр навор кардан наметавонам, ғайриимкон аст ва YouTube намегузорад ин корро кардан. Хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро дӯстони азиз. Хуб, мегузарем ба саволи якум. Мепурсад: доктор, ман ҳар сол барои табобати простатит як курс цефтриаксон ва уколи гарм мегирам. Кори ман дуруст аст ва цефтриаксон барои чи аст? Хуб, кори шумо умуман дуруст нест. Якум ин ки уколи гарм ё ин ки хлористи калтсий барои ин масъалаҳо нест ва умуман фоидаи он барои ин масъалаҳо исботшудагӣ нест, яъне доказательная база надорад. Ва дуюм ин ки цефтриаксон ин антибиотик аст ва барои куштани микробҳо аст, бактерияҳо, ва бо ин дору шӯхӣ кардан лозим нест. Хуб, якум ин ки ин дору метавонад дар баъзе ҳолатҳо ба анафилактический шок оварда расонад ва баъзе беморон дар сурати ёрии таъҷилӣ нарасонидан метавонад ки фавтанд. Ва дуюм ин ки цефтриаксон ё ин ки умуман кадом антибиотике ки набошад, агар шумо худсарона ва нодуруст онро истифода кунед, оқибат ба он оварда мерасонад ки ҳамон микробҳо антибиотикҳоро дигар эҳсос намекунанд. Яъне чӣ хел гӯем, резистент намешаванд. Ҳамон микробҳо, бактерияҳо дигар ҷавоб намегӯянд ба ҳамин антибиотикҳо. Ва ҳар чи антибиотикое ки шумо истифода кунед метавонад ба он умуман таъсир нарасонад, ки инам метавонад сабаби марги бемор шавад, ба мисли ACBL бактерияҳо. Ва сеюм ин ки ба шумо гуфт ки масалан простатити шумо бактериявӣ аст ё ин ки абактериявӣ. Дар ҳолати абактериявӣ масалан антибиотик лозимам нест, чунки ягон таъсирам намерасонад, баръакс метавонад ки ба шумо зарар расонад. Хуб, мегузарем ба саволи дуюм. Менависад: доктор, мегӯянд агар равғани зағирро гарм карда ба мояҳо бандӣ, ин сабаби баландшавии фоизи спермограмма мешавад. Ин рост аст? Хуб, айнан баръакс аст. Хуб, яъне дар гармӣ гирифтани мояҳо сабаби пастшавии фоизи спермограмма, нишондиҳандаи спермограмма ё пастшавии сифати эякулят мешавад. Равғани зағирро беҳтар мешавад ки шакароб карда хӯред. Хуб, агар аҳамият додагӣ бошад, дар тамоми ҳайвонот, дар одамизод низ яъне мояҳо аз бадан берун ҳастанд ва сабаб дар ин аст ки сперматозоидҳо дар ҳарорати пасттар яъне ҳосил мешаванд ва қобилияти зинда монданро дар худ нигоҳ дошта метавонанд. Ва агар бадани мо 36 градус гарм бошад, моя якчанд градус пасттар аст, яъне ҳарорати он. Хуб, дар ҳолати гармшавии моя ҳосилшавии сперматозоидҳо кам мешавад ва инчунин фоизи фавти сперматозоидҳо зиёдтар мешавад. Ин ҳолат дар сурати гирифтор шудан ба бемории варикоцелия мушоҳида мешавад ва бисёри шумо инро медонед, чунки ман чандин маротиба инро фаҳмондагӣ ҳастам. Хуб, шахсоне ки барои бефарзандӣ тавбат мегиред, ба шумо маслиҳат медиҳам ки умуман мояро дар гармӣ нагиред. Моя гармиро дӯст намедорад. На дар оби гарм, на сауна, на зағир, намедонам дигар равғани зарди кӯҳнашуда ё ин ки намедонам пиёзи гарм, бале баъзеҳо дар пиёзи гарм низ мегирифтаянд. Хуб, нагиред дӯстони азиз, ино паст мекунанд фоизи сперматозоиди шуморо. Хуб, мегузарем ба саволи сеюм. Менависад: доктор Умар, ҳамсари ман гурӯҳи хуни чорум дорад ва ман гурӯҳи хуни дуюм. Ба мо гуфтанд гурӯҳи хуни шумо ба якдигар туғрӣ намегирад ва барои ҳамин оилаи шумо ҳомиладор намешавад. Аллакай 3 сол мешавад ки оилаи ман ягон маротиба ҳомиладор нашуд. Мо чӣ кор кунем? Хуб, якумин коре ки шумо анҷом бояд диҳед, ин ба ҳар сафсата гӯш надиҳед. На гурӯҳи хун ва на резуси манфӣ мусбӣ наметавонад сабаби ҳомиладор нашудан шавад.
яъне сабаби ҳомиладор нашудани оилаи шумо дар дигар чиз аст. Бояд шумо ягон духтури хуб ёбед ва муайян кунед. Албатта на гурӯҳи хун, балки резуси манфӣ ва мусбӣ метавонад сабаби выкидиш, яъне вайрон кардани кӯдак дар зани ҳомиладор шавад. Вале аллакай зан агар ки ҳомиладор бошад, фақат ин рух метавонад диҳад. Ва масалан агар мард гурӯҳи хуни чӣ гурӯҳе ки набошад ва резусаш мусбӣ бошад, яъне плюс бошад ва аз зан манфӣ, яъне минус, ва дар бисёр ҳолатҳо кӯдак метавонад ки албатта ки гурӯҳи хуни резуси мусбӣ дошта бошад ва аз зан масалан манфӣ бошад ва аз кӯдак мусбӣ, плюс ва минус, минус ва плюс. ин метавонад ки сабаби резус конфликт шавад ва сабаби выкидиш, яъне вайрон кардани кӯдак шавад. Ва инам дар баъзе ҳолатҳо метавонад рух диҳад ва профилактика дорад, мисли антирезусни иммуноглобулин гуфтани чиз аст, метавонанд ба зани ҳомиладор гузаронанд. барои ҳамин ягон духтури хуб кобед ва сабаби ҳомиладор нашудани оилаи худро дурусттар ёбед. Саволи чорум менависад: доктор Умар, манро варикоцеле ҷарроҳӣ карданду ягон дору на барои алоқаи ҷинсӣ ва на барои спермограмма навистанд. ҳолон ки мо барои фарзанддор шудан ҷарроҳӣ кардем. Кадом доруҳоро пас аз ҷарроҳии варикоцеле шумо ба беморони худ маслиҳат медиҳед? Яъне оное ки шумо ҷарроҳӣ мекунед, чӣ дору менависед? Хуб, пас аз ҷарроҳӣ албатта бояд сифати алоқаи ҷинсиро хуб кард. Дар бемороне ки тест давом мекунанд, она бояд ислоҳ кард ва агар ягон мушкилӣ дар алоқаи ҷинсӣ бошад, бояд ҳатман онро табобат кард. Бояд гуфт ки барои ин масъала мутаассифона ман ягон дору гуфта наметавонам, чунки мумкин ҳам нест. Ва оиди бардоштани фоизи спермограмма, нишондиҳандаи спермограмма ё ин ки сифати эякулят, албатта ман метавонам ки дору нависам, гӯям аниқтараш, ва бояд гуфт ки ин дору ҳам нест, ин биадабавка аст. Мо бисёртар ба беморони худ ҳамин доруро тавсия медиҳем. Кансепрон ном дорад ва истеҳсоли амрико аст. Ин дору нест, албатта ин биадабавка аст ва ин як қутии он метавонад як моҳ барои бемор барад ва бемор бояд аз рӯзи 20-уми ҷарроҳӣ ба истифодаи ин доруҳо шурӯъ кунад ва муддати 3 моҳ истеъмол мекунад ва спермограмма меспорад такроран. хоб бояд гуфт ки дар таркиби ин биодабавка тамоми витаминҳое ки лозим ҳастанд ҳастанд ва инчунин антиоксидантҳои лозима ҳам ҳастанд. ин дору истеҳсоли ин биодабавка аниқтараш истеҳсоли амрико аст ва ёфтани он камтар мушкил аст, вале албатта ки ҷӯянда чӣ хеле ки мегӯянд ёбанда аст. ва 3 моҳ зиёд онро истеъмол накунед. Пас аз 3 моҳ бояд шумо як бор ҳатман спермограмма според. хуб, бояд гуфт ки оиди доруҳо мо бисёртар муҳокимаҳо дар телеграм канал мекунем ва телеграм канали манро мебинед. марҳамат, дар омада обуна шавед ва интизори наворҳо шавед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. хайр, дӯстони азиз.